ҳамаи мову шумо медонем, ки ҳар як фарзанди одам ба худ 8 фариштае дорад. аммо ин фариштаҳо 4-тояш дар рӯз ва 4-тояш дар шаб ҳамроҳи мо ҳастанд. оё медонед, ки дар кадом ҳолат инҳо моро тарк мекунанд? пас наворо то охир хуб гӯш кунед, иншоаллоҳ дар ин бора хоҳед фаҳмид. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. дӯстони азиз, барои паҳн шудани ҳамин навори мо ва ба фоидаи дигарон шумо дар зери видео лайк гузоред, то ин ки дигарон ҳам бохабар шаванд. аҷабе нест. ҳар як фарзанди одам ба худ 8 фаришта дорад. ин фариштаҳо 4-тояш дар рӯз ва 4-тои дигар дар шаб канори мо мешаванд. аз ин 4 фаришта 2-тояш мову шуморо аз хатару балоҳо нигоҳ медорад, албатта бо хости худо, ва 2-тои дигараш амалҳои кардаи моро менависанд. пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтаанд: бо шумо фариштаҳое ҳаст, ки ҳеҷ ҷудо намешаванд, аммо ҳангоми шумо дар ҳоҷатхона ва дар ҳолати алоқаи ҷинсӣ онҳо аз шумо дур мешаванд. пас ба онҳо беҳурматӣ накунед, гуфта таъкид карда буданд. худованд бар мо фариштаҳои раҳматро офаридааст. онҳо барои мо ҳар доим фоида мерасонад, аммо баъзан ин фариштаҳо шуморо тарк мекунанд. 10 ҷое ҳаст, ки фариштаҳои раҳмат дохил намешаванд, яъне ки ба он ҷо ҳамроҳи шумо намедароянд. хуб, инҳо кадомҳоянд? якум, хонае ки дар он сурати ҳайкал бошад. дуввум, хамр, яъне ҷое ки дар он ҷо арақ хӯрда бинишинанд. севум, ҷое ки қуморбозӣ мекунанд ва ба қуморхонаҳо. чорум, ҷое ки дар он ҷо гуноҳ карда истода бошанд. панҷум, ҷое ки саг бошад, яъне ки дар кадом хонае ки саг бошад, ба он ҷо фариштаҳои раҳмат намедарояд. хуб дӯстони азиз, ба ҳамин панҷум бо диққат нигоҳ кунем, ки дар ин ҷо гуфтаанд, ки ҷое ки саг бошад, яъне ки дар хона, дар ҳавлӣ ҳеҷ гап не, аммо дар дохили хонае ки саг бошад, он ҷо фариштаҳои раҳмат дохил намешаванд. шашум, хонае ки ҷунуб дошта бошад. ҳафтум, ба хонае ки асбобҳои мусиқӣ бошад. ҳаштум, ба хонадоне ки меҳмон намеояд. нуҳум, ба хонадоне ки аврати инсон кушода бошад. даҳум, ба хонае ки ба падару модар беэҳтиромӣ, беҳурматӣ, зиддият нишон медиҳанд. албатта ба ҷое ки фаришта намедарояд, ба он ҷо шайтон медарояд. ба хонае ки фаришта намедарояд, шайтон дохил шуда фитна меандозад. ба хонадоне ки меҳмон меояд, дар он ҷо фариштаҳо дар ҳаққи хонадор дуо мекунанд. ва агар ба хонадоне ки меҳмон нест, аз дуои фариштаҳо марҳум мешавем. албатта дӯстони азиз, фариштаҳо ҳамавақт бо мо ҳастанд ва ҳамроҳи мо ҳастанд, вале мо онҳоро намебинем. аммо онҳо мо чӣ кор мекунем, чӣ кор намекунем ва ба кадом амалҳо даст мезанем, моро дида нависта истодаанд. пас нисбати ин фариштаҳо беэҳтиромию беҳурматӣ накунем, хуб мешавад. дӯстони азиз, хуб, барои паҳн шудани навор дар зери видео лайк ва шабакаи мо подписатсияро фаромӯш накунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.